Дуруди Худованд бар кулли бинандаҳои канали М Хуҷа. Дӯсто, мана бар шумо чоркӯчигӣ назди Сомониён, ки главный трасса, анҷа Бӯстон, он тараф Комсомол мегузарад. Хулоса, агар вақте медам инҷо мошинои вайайда кумир, агар ҳама бода ин портер бинед, ку давед не ки тарафа фақат ин кумира асоби на ҳам накарҷа, ҳама кумира дига ҳайна бобед. Ана кумири баши бо салом. Кумир қимат мефурӯшад, ду қобил ман хай намекунад. Мекунад, мекунад. Кумири қирғиз, дӯсто, килош 2 сомон 20 дирам. Фаҳмидаед? Килош 2 сомон 20 дирам. Дида чӣ хеле мана ки ҳар бор мо реклама менем кумиро, ба намедонам, савдо мерад ё не. Килош 2 сомон 20. Як хелотон гуфтади, аку кумир ва қирғизанда се али чанд чор мефурод, ва кумир дига манам ту и кумир дига ҳам хела ва кумир чиз буд ва бит ва битка барои шашинҷи 4 сомон. Ина аречка, ин нархаш 2 сомон 20 дирам. Мебиёд, ҳаминҷо мерасад дари хонаотон ва меояд ку ва сафедӣ фурӯмад, сиёҳӣ мехезад, ҳаракат не, сиёҳӣ замин нафурӯмада. Кумира гиред манам ту. Мана рақамҳо чанд буд? Телефон 796 96 05. Мана клиенти мо гурех бурафт, ҳам рӯ мондем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мана гапи бисёр мегӯд, як харбор. Хай, дӯсто, занг мезанед, занг медед ҳаминҷо. Худо хоҳад, чоркӯчиги кумур ҳаят, акои Зафарам ҳаянд дар инҷа. Метавонед дар любойташ харидорӣ кунед. Худо нигаҳдор. Ям зимистоноту полный ба гармӣ гузарад.